салом дӯстон, бо анҷом ёфтани мавсими футбол дар лигаҳои футбол дарҳол бозиҳои тимҳои мунтахаб оғоз гардид. Лигаи миллатҳо сар шудааст ва дастҳои Тоҷикистон дар мусобиқаҳои гуногун иштирок мекунад. Шумо хуб медонед ки 23 солаҳо дар ҷоми Осиё иштирок мекунанд ва бозии якуми худро ба Арабистони Саудӣ бо ҳисоби калони 5-0 бой доданд. Акнун фақат тахмин кардан мумкин аст ки дар ду бозии дигар ҷавонони футболбози тоҷик чанголи сар медиҳанд. Шумо андешаи худро дар ин бора ҳоле нагуфтед, чунки мо видео накарда будем. Нависед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, бозиҳои мунтахабҳо дар ҷӯшу хуруш аст, махсусан лигаи миллатҳо ва имрӯз низ як қадор рақобатҳо моро интизор мебошад. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Криштиану Роналдо ишора кард ки рекордҳоро ҷустуҷӯ доранд. Ман мегӯяд Роналдо ягон бор аз думи ягон рекорд надавидам. Онҳо худашон маро пайдо мекунанд. Ман чун пештара мехоҳам меҳнат кунам, заҳмат кашам ва ба натиҷаҳои хуб ноил шавам. Ман шиддати зиёди ин бозиро дӯст медорам, чун пештара дар талоши он ҳастам ки натиҷаҳои беҳтарин ба ман ва ба дастам имконпазир бошанд. Ҳамаи он нафароне ки ҳамроҳи ман дар майдон ҳастанд қадр мекунам. Маҳз онҳо ҳастанд ки маро ба чунин қуллаҳои мурод мерасонанд, ишора кард Роналдо. бархе аз мухлисони футбол мегӯянд ки Роналдо шайтонӣ мекунад. Ӯ танҳо аз думи рекордҳо ва натиҷаҳои инфиродии худ аст. Акнун Криш метавонад дунболи рекордҳои нав дар Лигаи Аврупо бошад. Манчестер Юнайтед дар мавсими навбатӣ барои Лигаи Аврупо мубориза хоҳад бурд. Амлагари 37 сола агар аз даста нагурезад, мавсими оянда бояд рекордҳояшро дар мусобиқаи думдараҷаи аврупоӣ гузорад. Ӯ дар ин бора аллакай ишора кард: бигузор мо ба Лигаи Чемпионҳо набаромадем, аммо агар сармураббии хоҳиш истифодаи маро дошта бошад, ман дар сафи девҳои сурх мемонам, гуфт ҳамлагари португалӣ. Рекордҳои Роналдо воқеан бисёранд. Ҳар мусобиқаи бузурге ки нагирем, Криштиану номи худро дар он гузоштааст. Лигаи Чемпионҳо аз беҳтарини онҳост. Ва аммо тарафдорони футбол ба гапҳои Роналдо бовар надоранд. Онҳо ишора мекунанд ки Криштиану яке аз хасистарин бозингарони рӯи олам буд ва ҳатто дар синни 37 солагиаш ҳам ин коро намемонад. Ӯ танҳо дар андешаи рекордҳои шахсии худ аст ва натиҷаҳои хуби инфиродиаш танҳо дар бозиҳо ба мисли дастҳои Люксембург ва Латвия ҳастанд. Ҳамчунин мухлисони футбол ишора мекунанд ки агар ғайр аз Криштиану ягон нафари дигар гол занад, ӯ худашро мекафонад. Ба ӯ писар нест, ӯ бояд гол занад ва танҳо ӯ. Воқеан натиҷаҳои Криштиану баъд аз Реал Мадрид заиф шуданд. Мо инҷо натиҷаҳои инфиродии ӯро дар назар надорем. Роналдо дар Ювентус беҳтарин нишонзани серия А шуд. Дар Манчестер Юнайтед ҳам ӯ имсол ба задани 18 гол дар Премер Лига даст ёфт. Аммо гап сари натиҷаҳои дастаҳояш меравад. Ювентус дар зарфи 3 сол бо Роналдо гӯё ба ақиб меравад ва то ҳол ба худ наомадааст. Дар Манчестер Юнайтед ҳам як соли ӯ баъд аз бозгашт барои натиҷаҳои даста ҳеҷ беҳбудиро наовард. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман андешаҳои худро дар комментария нависед. Дастаи Бавария дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мешавад. Онҳо дигар илоҷ надоранд. Худатон қазоват кунед. Бояд чӣ кор кунанд? Ҳамлагаре ки дар сафи онҳо голҳоро қопча мезад, дигар намехоҳад шарафашонро ҳимоя созад. Шумо аллакай пай бурдед ки ман дар бораи Роберт Левандовски ҳарф зада истодам. Ман дигар дар Бавария истодан намехоҳам. Роҳи дурусттарин барои ман тарки даста дида мешавад, гуфт Лева чанд рӯз пеш. Ҳарчанд қаблан роҳбарияти Мюнхенҳо ба Левандовски ишора кард ки ҷура, ту ба ягон ҷо намеравӣ ва дар сафи мо бозиро идома медиҳӣ, ӯ аллакай борашро ҷамъ кардааст. Баъд аз чунин гапҳои ҳамлагари полшагии Мюнхенҳо дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав шуданд. Онҳо бояд акнун Леваро ҷавоб диҳанд. Дигар Левандовски бо кадом шарму ҳаё метавонад ба сафи Бавария баргардад ва даста бо кадом нангу номус ӯро қабул мекунад. Айни ҳол гуфта мешавад ки Бавария ба саф мехоҳад ҳуҷумкунандаи дастаи Наполи Виктор Осимхенро ҷалб созад. Ин бозингар дар шаҳри Неапол ба футболбози асосии хатти ҳуҷум табдил ёфтааст. 18 гол дар 32 бозии тамоми мусобиқаҳо беҳуда нестанд. Осимхен яке аз он ҳамлагороне ба ҳисоб меравад ки барои футболи муосир хеле қулай аст. Ӯ дар прессинг пайваста иштирок карда фурсатҳои голзаниро дарҳол истифода мебарад. Бавария пеш аз ҳама Осимхенро барои гол
солҳо ва ҷавониаш ҷалб карданиянд. ӯ метавонад ба мюнхениҳо бозии устувор ва барқарор ба муддати солҳои тӯлонӣ нишон диҳад. Вале як масъалаи хеле ҷиддӣ барои Бавария дида мешавад. Ин нархи бозингари нигериягӣ мебошад. Наполи барои ин футболбоз 110 миллион талаб мекунад. ҷои шудаш танҳо 100 миллион шуда метавонад. Бавария дӯстдори он нест ки пули калонро барои ҷалби бозингарон сарф кунад. ғайр аз Бавария ба ҳамлагари нигериягӣ Арсенал, Манчестер Юнайтед ва Ньюкасл таваҷҷӯҳи хуса доранд. Ньюкасл ҳатто дар фасли зимистонаи трансферӣ бо пешниҳоди расмӣ ба неаполитянҳо муроҷиат кард, аммо ҷавоби рад гирифт. нимҳиматгари дастаи Арсенал Томас Партӣ ба қарори бисёр муҳим дар ҳаёташ омад. Акнун ӯ ҳам дар қатори мусалмонон аст ва пайрави дини мубини ислом шуд. Таслимшавии ӯ ба Худои якаву ягона дар натиҷаи он гардид ки Партӣ ошиқи духтари мусалмон шуд ва барои нимҳиматгари ганагӣ омода аст то аз дини худ рӯй гардонда пайрави ислом шавад. Қаблан чунин роҳро Клеренс Зедорф ҳам интихоб карда буд. ӯ ҳам ба хотири занаш дини исломро қабул намуд. ғайр аз ин ду нафар қаблан чандин бозингарони дигаре буданд ки ба дини мубин пайваст шуданд. Анелка, Рибери ва дигарон. Томас Партӣ аз ин нуқтаи назар акнун ба чунин рӯйхат пайваст шуд. Ман исломро ба хотири маъшуқам ки хеле дӯсташ медорам қабул кардам. номи мусалмонии ман Якубу аст. ман акнун медонам ки маъшуқаҳои дигарам аз ман рӯй мегардонанд, вале ман ба ин омода ҳастам, чунки дигар ҳеҷ кас ба ман лозим нест. ман бо мусалмонон калон шудам ва бароям ин ягон мушкилиеро пешорӯ нахоҳад овард. ин суханҳоро Томас Партӣ ба рӯзноманигор аз телевизиони Гана Нана Аба Абамоа ишора кард. аз гапҳои Партӣ маълум мешавад ки дар баробари маъшуқаи мусалмонаш ӯ бо чанд нафари дигар ҳам иртибот дошт. акнун ки ба дини мубини ислом пайваст шуд, ин корҳояшро бояд монад. дигар ҳеҷ кас ба ӯ намебахшад ки дар баробари хоҳари мусалмон боз бо духтарони дигар ҳам гапу чақчақ дошта бошад. шояд то ҳамин дам Партӣ худро ба ягон дини дигар нисбат намедод. бо назардошти он ки нимҳиматгари ганагӣ дар қатори мусалмонон ба воя расидааст, қабул кардани ислом барояш он қадар душвор набуд. Дастои Барселона ва Манчестер Юнайтед сари як масъалаи муҳим қариб ба мувофиқа расиданд. ин трансфери Френки де Йонг ба ҳисоб меравад. нимҳиматгари дастаи шаҳри Барселона умуман аз сафи католониҳо рафтан намехост. ӯ бо орзуи бозӣ кардан дар Барселона мезист, вале ҳамакнун қиссаи ӯ дар Каталония ба хотимааш наздик аст. ҳамон дақиқае ки омадани Тенхак ба МЮ расман маълум шуд, пас аз як сонияи он хабари гузариши эҳтимолии де Йонг пайдо гардид. овардани Френки барои мутахассиси нидерландӣ вазифаи асосӣ дар ҳамин равзанаи трансферӣ ба ҳисоб меравад. де Йонг омода буд ки дар Барса боқӣ монад ва карьераашро он ҷо идома диҳад. ҳатто дар мусоҳибааш ишора мекард ки ман аз Каталония ба ягон ҷо намеравам. ва аммо пас аз он ки Барселона омодагиҳои худро барои фурӯхтани де Йонг изҳор намуд, нимҳиматгар ҳам ба андеша фурӯ рафт. агар даста омодаи ҷавоб доданаш бошад, пас ӯ ҳам омода аст то Барсаро аз дилаш дур кунад. аввалтар аз ҳама гап сари пул меравад. Барселона ки айни ҳол дар ҳолати на он қадар хуби молиявӣ қарор дорад, омода аст ки бо бархе аз судобозанаш падруд гӯяд. ин ҷо варианти фурӯхтани Френки ба МЮ пайдо шуд. роҳбарияти дастаи Каталония омода аст ки онро истифода намояд. дастаи кишвари Англия метавонад барои ҷалби нимҳиматгари нидерландӣ 80 миллион евро пардохт кунад. ин маблағ католониҳоро қаноатманд мекунад. гуфта мешавад ки масъалаи трансфери де Йонг ба Манчестер Юнайтед аллакай кори ҳалшуда мебошад. танҳо ҷузъои охири он мондаасту халос. ба ҳамин тамом. воридонам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнажданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.